салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Варзишгари тоҷик Somon Mamadbekov дар чемпионати ҷаҳон оид ба дзюдо иштирок кард. Somon Mamadbekov дар финал бо варзишгари рус қуввозмоӣ карда ва сазовори ҷои аввал гашт. Хотиррасон мекунем, ки ин мусобиқа байни варзишгарони то 21 сола буд ва Somon Mamadbekov чемпиони ҷаҳон гашт. ва ин чеҳра Somon Mamadbekov, паҳлавони маҳбуб. Somon Mamadbekov ба ватан баргашт ва ӯро ба тантана пешвоз гирифтанд. Ҳастинан парвараш худ қасам. Бо ҳар сари ҷоми кишвараш худ қасам. Бигзор чунин варзишгарони тоҷик зиёд гарданду парчами давлати азиямонро боло бардоранд. баъди ғалабаи Лоиқ Раҷабов, мардуми тоҷик бесаброна муҳорибаи Муин Ғафуровро бо Ҷон Линекер интизоранд. Вазнкашии Муин Ғафуров бо Ҷон Линекер аллакай гузашт. ва ҳатто Ҷон Линекер аз рӯи ҳурмат аз Муин хоҳиш кард, ки бо ӯ сурат гирад. хотиррасон мекунем, ки Ҷон Линекер пеш дар UFC рақобат мекард ва ба сабабҳои гуногун аз UFC ронда шуд. Контракти Муин Ғафуров бошад бо ONE FC баъди ин рақобат ба анҷом мерасад ва шояд бо UFC контракт бандад. рӯзи муҳорибаи Муин Ғафуров 25 октябр соати 16:00 ба вақти Душанбе ва 14:00 ба вақти Москав баргузор мегардад. умедвор ва дуогӯем, ки Муин Ғафуров дар ин рақобат ғолиб ояд ва бори дигар номи тоҷиконро баланд бардорад. хайр дӯстон, лайк монда ба канали мо обуна шавед. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.